ملت تاجیک ملت فرهنگی مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум нарадагони азиз. барномаи ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. тоҷикистон ватани азизи мо, ободии он ифтихори мост. саҳмгузорӣ дар ободии мамлакат шараф аст. сохтумони беморхонаҳои муосир, марказҳои ташхисӣ табобатӣ дар кишвар, пешрафти соҳаи тиб дар заминаи соҳибихтиёрии мамлакат. барқ неъмати миллист, истифодаи он масъулияти баланди шаҳрвандӣ, зарфаи оқилонаи нерӯи барқ замина ба ояндаи дурахшон. фаровонии маҳсулот аз хоки зархези меҳан, аз заҳмати деҳқон хони мо пурнеъмат мегардад. ҷамъоварии ҳосили боғот дар водии рашт. ҳосил бисёр аст ва боварӣ дорем ки то охири мавсим ҳамаи ин ҳосилот ҷамъоварӣ менамоянд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. саломатии миллат боигарии давлат аст. дар заминаи таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба рушди соҳаи тандурустӣ имрӯз соҳаи тибби кишвар ба комёбиҳои назаррас ноил гардидааст. давоми зиёда аз 3 даҳсолаи соҳибистиқлолӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар 3076 иншооти соҳаи тандурустӣ бунёд гардида бо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти тиббӣ таъмин шудаанд. аз рушди соҳа ва беҳбудии сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба шаҳрвандон Қурбонзода Қурбон гузориш медиҳад. то соли 1991 дар тоҷикистон ҳамагӣ 2862 муассисаи тиббӣ фаъолият менамуд. ин ва ҳайати нокифояи табибон талаботи аҳолӣ ба хизматрасониҳои босифати тиббиро қонеъ карда наметавонистанд. дастгоҳу таҷҳизот, маводи доруборӣ ва дигар лавозимоти соҳавӣ дар муассисаҳои харобудаи соҳаи тандурустӣ сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолиро зери суол мегузошт. дар ин солҳо шаҳрвандон барои ташхис ва муолиҷаи дақиқ ба дигар кишварҳо сафар мекарданд. ин омил сарфи вақт ва хароҷоти барзиёди молиявиро ба миён мегузошт. дарёфти макони амну мусоид, муошират ва дигар омилҳое буданд ки нигаронии нафарони барои дарёфти шифои хуб аз ватан дур рафтаро бештар менамуд. аз ин лиҳоз ҳукумати кишвар таҳти роҳбарии поягузори давлатдории навини тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи тиб ва рушди онро дар меҳвари таваҷҷӯҳ қарор доданд. ҳамаромии миллати соҳибтамаддуни тоҷик аз ташаббус ва иқдомҳои дурандешонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин самти нигаҳдорандаи саломатии миллат заминаҳои нави рушд фароҳам овард. буҷети давлатӣ соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар 34 соли соҳибистиқлолии давлатӣ аз 956 ҳазор сомонӣ то ба 4,3 миллиард сомонӣ дар соли 2025 баробар карда шуд. инчунин даҳо беморхона ва дигар муассисаҳои тиббӣ ки 70-80 сол пеш сохта шуда буданд таҷдиду аз навсозӣ ва бо таҷҳизоти замонавӣ таъмин гашта истоданд. аз ҷумла агар дар кишвар то соли 1991 ҳамагӣ 2862 муассисаи тандурустӣ фаъолият мекард, ҳоло дар кишвар шумораи муассисаҳои тиббӣ зиёда аз 5254 адад расидааст. имрӯз соҳаи тиб ва пешрафти он намунаи аз самтҳои рӯ ба рушд дар замони соҳибистиқлолии тоҷикистон аст. ҳамин тариқ барнома ва стратегияҳои соҳавӣ марҳила ба марҳила қабул ва татбиқ шуданд. дар ҳама шаҳру ноҳияҳо иншооти нави тандурустӣ бунёд ва ба фаъолият оғоз намуданд. шумораи кормандон низ дар натиҷаи таъсиси донишгоҳу донишкада ва коллеҷҳои тиббии давлатӣ ва хусусӣ мунтазам зиёд гардид. баҳри омодасозии мутахассисони соҳаи тандурустӣ 2 донишгоҳ, 3 донишкада ва 36 коллеҷҳои тиббии давлативу хусусӣ фаъолият менамоянд.
равобит бо дигар кишварҳои дар соҳаи тандурустӣ рушд ёфта сатҳи навро касб намуданд. табодули таҷриба бо табибони хориҷ зиёд шуда, омӯзиш, дониш ва таҷрибаи касбии табибони тоҷик сайқал дода шуд. аз ҷониби олимони тибби тоҷик амалиётҳои ҷарроҳии пайванди узвҳо аз ҷумла гурда, ҷигар, ивази буғум, амалиётҳои ҷарроҳӣ бо истифода аз технологияҳои муосир аз ҷумла технологияи эндоскопӣ дар соҳаи акушерӣ гинекологӣ, стенткунонии роҳҳои шараёни қалб ва амалиётҳои ҷарроҳии пластикӣ, хуб ҷарроҳиҳои муосир дар самти табобати бемориҳои асаб, дил, фарбеҳӣ ва даҳо усулҳои нави ташхису табобати дигар бароҳ монда шудаанд. садҳо номгоҳи дастгоҳу таҷҳизот ва дигар лавозимоти соҳавии насли нав ба муассисаҳои тандурустии кишвар харидорӣ ва насб карда шуданд. ин ҳама ба рафъи мушкилиҳои дар соҳа ҷой дошта мусоидат намуда тиб дар тоҷикистон сатҳи нави рушдро касб намуд. айни ҳол дар муассисаҳои тиббии кишвар 92 адад дастгоҳи томографияи компютерӣ ва магнитиву резонансӣ мавҷуд аст. ҳамзамон дар ҷумҳурӣ 73 адад дастгоҳи эндовидеоҷарроҳӣ, зиёда аз 201 адад дастгоҳи рентгении рақамӣ, зиёда аз 58 адад дастгоҳи поксозии хун гемодиализ, 16 адад дастгоҳ барои майда кардани санги гурда, рентгенӣ барои ташхиси ғадуди ширӣ, ташхиси нурии дилу рагҳо, яъне дастгоҳи ангиограф ва 15 адад дастгоҳи ташхисию табобатӣ дар самти бемориҳои гӯшу гулӯ ва бинӣ, тавлиди оксиген ва дигар таҷҳизотҳои муосир фаъолият доранд. яъне соҳаи тандурустии кишвар дар як муддати кӯтоҳ на танҳо ба пешравиҳои бузург ноил гардид, балки тавонист ҳамқадами илми тибби ҷаҳонӣ гардад. истифодаи табибон аз муосиртарин таҷҳизоти тиббӣ, фаъолият дар шароити мутобиқ ба талаботи сатҳи ҷаҳон ва ҷорӣ намудани ҳазорҳо шакли ташхису муолиҷа ба соҳаи тандурустии кишвар нишони дастовардҳои соҳа дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. имрӯз дар шаҳри душанбе ҳамоиши минтақавӣ баргузор гардид ки ба масъалаҳои пешгирии пандемия, таҳкими устувории низоми озуқаворӣ ва ҳифзи саломатии экосистема дар кишварҳои Осиёи марказӣ бахшида шуда буд. дар кори ҳамоиш намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, созмонҳои байналмилалӣ ва мутахассисони соҳа ширкат варзиданд. Иброҳим Назруллозода гузориш медиҳад. имрӯз дар шаҳри душанбе конференсияи минтақавӣ оид ба пешгирии пандемия, таҳкими устувории низоми озуқаворӣ ва ҳифзи саломатии экосистема дар кишварҳои Осиёи марказӣ баргузор шуд. дар кори он муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ иштирок намуданд. чорабинии мазкур бо ҳамкории созмонҳо ва ташкилотҳои байналмилалӣ роҳандозӣ гардида, ҳадафи он тақвияти ҳамкории минтақавӣ дар самти ҳифзи саломатии ҷомеа, амнияти озуқаворӣ ва экосистемаҳо мебошад. зимни баргузории конференсия таъкид кардид ки кишварҳои Осиёи марказӣ бо як қатор хатарҳои ҷиддии соҳаи тандурустӣ, аз ҷумла пайдоиши дубораи микроорганизмҳои патогенӣ ки ба одамон ва ҳайвонот таъсир мерасонанд, мушкилоти муқоимат ба доруҳои зидди микробӣ ва масъалаҳои амнияти ғизоӣ рӯбарӯ ҳастанд. дар ҷараёни чорабинӣ қайд гардид ки усули саломатии ягона як консепсияи ҳамгиро ва байнисоҳавӣ буда, робитаи зиҷи байни саломатии инсон, саломатии ҳайвонот ва муҳити зистро эътироф мекунад. ин усул ба ҳамоҳангсозии амалҳои табибон, байторон, экологҳо ва сиёсатмадорон барои пешгирӣ ва вокуниш ба таҳдидҳои саломатӣ, бахусус бемориҳое ки метавонанд аз ҳайвонот ба инсон гузаранд, мусоидат менамояд. иштирокчиёни конференсия зикр намуданд ки ин чорабинӣ иқдоми муҳиме дар самти таҳкими амнияти саломатӣ, устувории низоми ғизо ва ҳифзи экосистема тавассути равиши ягонаи минтақавӣ ба шумор меравад. дар доираи кори конфронс масъалаҳои марбут ба назорати бемориҳои зоонозӣ, муқовимат ба доруҳои зиддимикробӣ, таъсири тағйирёбии иқлим ба саломатӣ, гуногунии биологӣ ва устувории низомҳои озуқаворӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. қайд карда шуд ки баргузории чунин конференсияҳо уҳдадории кишварҳои Осиёи марказиро ҷиҳати амалҳои дастаҷамона барои таъмини ояндаи бехатар, солим ва устувор тақвият бахшида, заминаи мусоид барои густариши ҳамкориҳои минтақавӣ, илмӣ ва мутобиқшавӣ ба авлавиятҳои умумиҷаҳонии иқлим ва тандурустӣ дар доираи чаҳорчӯбаи саломатии ягона фароҳам меорад.
бахшида ба рӯзи таъсисёбии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар хадамоти давлатии муҳофизаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. Дар ҳамоиш доир ба аҳамияти таърихӣ ва арзишҳои Конститутсияи кишвар андешаҳои судманд ироа гардид. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. дар хадамоти давлатии муҳофизаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. иброз гардид ки ҳадаф аз ташкили ин ҳамоиш арзгузорӣ ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақши он дар таъмини волияти қонун дар кишвар мебошад. таъкид гардид ки истиқлоли давлатӣ ва ба марҳилаи сифатан нави рушд ворид гардидани Тоҷикистон зарурияти таҳия ва қабули Конститутсияи нави Тоҷикистонро ба миён овард. дар ҳамоиш зикр гардид ки кормандони Вазорати корҳои дохилӣ хусусан хадамоти давлатии муҳофизат дар таъмини сохти конститутсионӣ ва якпорчагии кишвар ки муҳофизати иншооти муҳими давлатию ҷамъиятиро бар дӯш дорад нақши бориз доранд. бояд тазаккур дод ки дар давоми соҳиби истиқлолӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат биноҳои маъмурии хизматии хадамоти муҳофиза аз нав бунёд ва навсозӣ шуда кормандони ин сохтори таркибии Вазорати корҳои дохилӣ бо техникаву таҷҳизоти муосири хизматӣ пурра таъмин мебошанд. дар фарҷом ба як қатор кормандони хадамоти давлатии муҳофизаи Вазорати корҳои дохилӣ медалу ифтихорномаҳо тақдим карда шуд. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқболи давлатӣ дар ноҳияи дӯстӣ иқдомҳои бунёдкориву созандагӣ бо саҳми соҳибкорон ва сокинон марҳила ба марҳила амалӣ мегарданд. аз ҷумла корҳои таъмиру мунфарш намудани роҳҳои маҳаллӣ дар як қатор маҳаллаҳо ва кӯчаҳо давоми чанд моҳ аст ки вусъат меёбад. ин иқдом дар самти беҳтар намудани шароити зиндагии сокинон ва рушди инфрасохтори маҳал нақши муҳим дорад. гузориш дар ин хусус. таъмиру мунфаршсозии роҳҳои маҳаллӣ, чароғонкунии кӯчаву пасткӯчаҳо ва фароҳам намудани беҳтарин инфрасохтор баҳри сокинон аз ҳадафҳои бунёдкоронаи аҳли ҷамоати деҳоти деҳқонободи ноҳияи дӯстӣ ба ҳисоб меравад. ин роҳҳо солиёни дароз буд ки корношоям гардидаву таъмирталаб шуда буданд ва бар рафтуомади ҳама гуна воситаҳои нақлиёт монеа эҷод мекард. ҳоло ки дар ин масир корҳои таъмирӣ бо сатҳу сифати баланд ва босуръат ҷараён мегирад, сокинон умед доранд дар рӯзҳои наздик роҳҳо пурра асфалтпӯш ва мушкилоти мавҷуда бартараф хоҳад шуд. чунин тадбирҳои созандагӣ бештар тавассути ҳашарҳои дастаҷамъонаи сокинон ба роҳ монда мешавад, зеро бошандагони деҳоти мазкур дар партави таъкидҳои ободгаронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста талош менамоянд то дар ободу хуррам ва сарсабзии як гӯшаи ватан аз худ саҳми арзанда гузоранд. тибқи нақшаи пешбинигардидаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи дӯстӣ бояд 2 километр роҳҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти деҳқонободи ноҳия мунфарш мегардид ва айни замон аҳли деҳоти мазкур азм гирифтанд ки иловатан зиёда аз 1 километр роҳро мунфарш гардонида дар оянда бунёди дигар иншооти зарурии хоҷагии халқро бунёд, равшаннокии кӯчаҳои маҳаллиро таъмин ва дар ободии маҳалли зисти хеш ҳиссаи муносиб гузоранд. тибқи нақшабандӣ дар ҳудуди ҷамоат бояд 2,5 километр роҳ асфалтпӯш бояд шавад. аз он ҷумла дар деҳаи панҷтути ҷамоати деҳоти деҳқонобод ба ҳисоби мардум сокинони деҳаи панҷтут 1 километр асфалтпӯш шуда истодааст. дар идомаи ҳамин гуна иқдомҳои бунёдкорӣ сокинони созандаи ноҳия мақсад доранд ки боқимонда роҳҳои таъмирталабро пурра ва бо сатҳу сифати баланд мунфарш созанд то дар фаслҳои сарди тирамоҳи зимистон ба мушкилӣ дучор нагарданд. шоҳзода Самандар Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи дӯстӣ, ахбор. бо мақсади амалигардонии стратегияи муҳими давлат саноати кунунӣ бо суръати кишвар дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ сохтмони иншооти муосири агрологистикӣ оғоз гардид. бунёди иншоот барои таҳкими соҳаи кишоварзӣ ва рушди устувори иқтисодӣ дар кишвар саҳми арзанда хоҳад гузошт. тафсилот дар гузош. дар доираи татбиқи сиёсати давлатии дастгирии соҳаи кишоварзӣ ва бо мақсади баланд бардоштани устуворӣ ва рақобатпазирии он дар бозори дохилӣ ва хориҷӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон сохтмони маркази муосири агрологистикӣ оғоз гардид. ин иншооти муҳими истеҳсоливу хизматрасонӣ бо ташаббуси муассисаи давлатии рушди соҳибкорӣ дар соҳаи кишоварзӣ дар доираи лоиҳаи баланд бардоштани устувории кишоварзӣ бунёд мешавад.
корҳои сохтмонӣ аз моҳи сентябри соли равон оғоз ёфта то ба имрӯз 40 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин шуданд. маркази мазкур дар масоҳати 2 гектар бунёд ёфта дар марҳилаҳои минбаъда то 70 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ фаро гирифта хоҳанд шуд. бунёди маркази агрологистикӣ бо ҳадафи асосии пешбурди фаъолияти содиротӣ, беҳтар намудани хизматрасонӣ дар соҳаи нигаҳдорӣ ва бастабандии маҳсулоти кишоварзӣ, инчунин таъмини амнияти озуқаворӣ нигаронида шудааст. дар доираи лоиҳа дар ҳудуди корхона сохтмони як бинои дуошиёнаи маъмурӣ дар назар аст ки он аз ҳуҷраҳои кории маъмурият, муҳосибон ва дигар кормандони масъулро дар бар мегирад. илова бар ин бунёди як озмоишгоҳи муҷаҳҳаз ки барои назорати сифати маҳсулот пешбинӣ шудааст ҷузъи муҳими тарҳ ба шумор меравад. яке аз унсурҳои муҳими ин марказ бунёди 6 сардхона ки ҳар кадом бо иқтидори нигаҳдории 200 тонна маҳсулот пешбинӣ гардида дар маҷмӯъ то 1200 тонна маҳсулоти кишоварзӣ метавонад дар онҳо захира, бастабандӣ ва барои содирот омода гардад. ин иқдом имкон медиҳад ки маҳсулоти кишоварзии истеҳсолшуда дар ин минтақа муддати тӯлонӣ беталафи сифат нигаҳдорӣ гардида тибқи талаботи бозор ба фурӯш бароварда шавад. дар инҷо дар масоҳати 4000 квадрат бинои асосие сохта мешавад ки дар дохили он 6 то амборҳои сардхона бо иқтидори ҳар кадомаш 200 тонн нигоҳ доштани маҳсулот дар як вақт сохта мешавад. ба ғайр аз он дар он ҷо махсус цехҳои коркарди маҳсулот, цехҳои ба навъҳо ҷудо кардани онҳо, шуста тоза кардани маҳсулотҳо ва ба шаклҳои бозоргонӣ овардану қутиҳоро ҷойгир кардану ба берун баровардан сохта шуда истодааст. маркази мазкур дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бунёд ёфта татбиқи ин лоиҳа имкон медиҳад ки ноҳияҳои Панҷ, Шаҳритуз, Дӯстӣ, Вахш, Ҷайҳун ва Носири Хусрав низ мувофиқи шаҳрнома маҳсулоти кишоварзии худро ба ин марказ ворид намуда аз инфрасохтори мавҷуда истифода баранд. иншоот ки сохтмонаш бо назардошти талаботи замони муосир ва истифодаи технологияҳои нав сурат мегирад, бояд то охири соли 2026 ба истифода дода шавад. пас аз ба фаъолият шурӯъ кардани марказ, ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзии ватанӣ ба кишварҳои хориҷӣ афзоиш ёфта, ҳамзамон сатҳи даромади кишоварзон ва содиротчиён низ боло меравад. ҳайси муҳандис дар ин сохтмон кор мекунем. мо муҳандисони сохтмон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки тамоми нозукиҳои сохтмонро ба инобат гирифта дар муддати муайян гардида сохтмонро ба анҷом расонем. татбиқи чунин лоиҳаҳои муҳандисиву агротехникӣ на танҳо заминаи мусоиди рушди иқтисодии деҳотро фароҳам меорад, балки ба беҳтар гардидани сифати зиндагии аҳолӣ ва коҳиши сатҳи бекорӣ дар минтақа низ мусоидат менамояд. Саидшоҳ Ашурализода, Искандар Саидзода, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Ахбор. сокинони ҷамоати деҳоти далёни болои ноҳияи Деваштич дар корҳои ободонию созандагӣ ва сабзу хуррамгардонии муҳити зист саҳми арзандаи худро мегузоранд. аз 87 иншооти ба нақша гирифта шуда то имрӯз 80 тои он ба истифода дода шудааст. дар иншооти боқимонда корҳои сохтмонӣ бо маром вусъат дорад. гузориш дар ин хусус. дар раванди созандагиву бунёдкориҳои ҷашнӣ аҳолии иттифоқу сарҷамъи ноҳияи Деваштич ва аз ҷумла сокинони ҷамоати деҳоти далёни боло саҳми назаррас доранд. исботи гуфтаҳои болозикр бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бунёд гардидани бинои дуошиёнаи беморхонаи марказии рақамӣ ба шумор меравад. беморхонаи марказии рақамӣ бо тарҳу намои зебо ва тибқи қоидаҳои меъморӣ бунёд шуда аз шуъбаҳои табобатӣ, ҷарроҳӣ, кӯдакона, эҳё, ташхис, таваллуд, хатна ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон иборат мебошад. дар назар аст ки пас аз анҷоми корҳои сохтмонӣ беморхонаи нав бо дастгоҳу таҷҳизоти тиббӣ таъмин гардида шароити мусоиди фаъолият ба табибону ҳамшираҳои тиб муҳайё карда мешавад. авҷи корҳои азнавсозӣ дар бинои боғча кӯдакистони наву замонавӣ низ идомаи ибратбахш дорад. иншооти соҳаи маориф барои зиёда аз 50 кӯдак пешбинӣ шуда, рафти корҳои пардозгарӣ дар иншооти нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 44 идома дорад. дар бинои хуштарҳу замонавии мазкур толори варзишӣ, маҷлисгоҳ, маркази гармидиҳӣ ва дигар синфу кабинетҳои ёрирасон ҷой дода шудааст. иншооти муосири соҳаи маориф барои 1400 нафар дар ду баст пешбинӣ гардида бо саҳми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бунёд ёфтааст. бахшида ба 35 солаги истиқлолии давлати ҷумҳурии Тоҷикистон
дар ҷамоати деҳоти далёни боло ноҳияи деваштич иборат аз 87 банд нақша чорабиниҳо таҳия гардидааст ки имрӯз мо 80 банди онро ба иҷро расондем. боиси фараҳмандист ки дар ҷамоати деҳоти далёни боло дар баробари таваҷҷӯҳ ба соҳаи маорифу тандурустӣ инчунин ба бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ низ аҳамияти хоса зоҳир карда мешавад. аз он ки авҷи корҳои сохтмонӣ дар ҳудуди ноҳия бо маром идома дорад, талабот ба регу шағал бештар гардидааст. бо ин мақсад дар ҷамоати деҳоти мазкур корхонаи истеҳсоли регу шағал бунёд гардида наздики 10 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин ҳастанд. гуфта шуд ки корхонаи мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғончӣ ташкил шуда техникаву таҷҳизоти зарурӣ аз давлатҳои хориҷа дастрас карда шудааст. ҳамзамон дар минтақаи болозикр лоиҳаи корхонаи нави саноатӣ ки ба истеҳсоли регу шағал машғул мешавад муаррифӣ гардид. соҳибкор абдуманнун боқодирзода азм дорад ки бо истифода аз маҳсулоти регу шағал коргоҳҳои асфалтбарорӣ ва маҳсулоти бетонӣ роҳандозӣ карда бо ин васила на фақат ба таъмини ҷойҳои корӣ балки ба рушди соҳаи саноат низ саҳми арзанда гузорад. фирдавс умарзода, мазбут бобозода, орзу маъруфзода, ноҳияи деваштич, ахбор. дар ноҳияи рӯшон таваҷҷӯҳи махсус ба саноати кунонӣ бо суръат ва таъмини истиқлолияти энергетикӣ равона карда шудааст. ҳамзамон бо дастгирии ин раванди рушди иқтисодӣ айни ҳол 20 корхонаи саноатӣ, 12 нерӯгоҳи хурдибарқӣ ва 2 зеристгоҳи барқӣ фаъолият доранд. ҳадафи асосии ин иқдомҳо фароҳам овардани шароити зиндагии шоиста барои сокинон, афзоиши имкониятҳои иқтисодӣ ва таҳкими устувории иҷтимоию иқтисодии ноҳия мебошад. гузориши Моҳираи Тоҳир. бо мақсади ноил гардидан ба ҳадафи олии кишвар дар ҷодаи саноаткунонӣ босуръат ва ноил гардидан ба истиқлолияти энергетикӣ дар зарфи 34 соли соҳибдавлатӣ дар ноҳияи рӯшон як қатор коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ба истифода дода шуданд. феълан 20 корхонаи саноатӣ дар ин минтақа фаъолияти пурсамар дошта давоми соли ҷорӣ дар ҳаҷми беш аз 5 миллион сомонӣ маҳсулотро истеҳсол намуданд. муваффақтарин корхонаҳои саноатӣ неъматҳои рӯшон ва ганҷи рӯшон мебошанд ки маҳсулоташон ба талаботи ҷаҳонӣ мутобиқ гардонда шудааст. ҳамчунин дар самти дастрасӣ ба истиқлолияти энергетикӣ дар ноҳия заминаҳои мусоид фароҳам оварда шуда 12 нерӯгоҳҳои хурди барқӣ ва 2 зеристгоҳи барқӣ фаъолияти пурсамар доранд. иқтидори истеҳсоли барқ аз ҳисоби нерӯгоҳи барқии обии шуҷанд, хатфат ва савноб дар ноҳия дар сатҳи зарурӣ барогузошта шуда соли ҷорӣ боз дар ноҳияи рӯшон зеристгоҳи барқии 110-35 киловолтаи ҷангал ба истифода дода шуд. сохмони ин зеристгоҳ дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-умин солгарди истиқлоли давлатӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида дар муддати кӯтоҳ ба охир расидааст. зеристгоҳи барқии 110-35 киловолта дар ноҳияи рӯшон барои интиқоли 8 мегаватт нерӯи барқ ба ноҳияҳои рӯшон, ванҷ ва дарвоз пешбинӣ шудааст. зеристгоҳ дар масоҳати 6300 метри мураббаъ бунёд гардида 9 хати воридотӣ 110 киловолта, 4 хати баромади 35 киловолта ва 4 хати баромади 10 киловолта дорад. барои сазовор пешвоз гирифтани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ноҳияи рӯшон сохтмони силсила нерӯгоҳҳо дар водии Бартанг рафта истодааст. барои бо қувваи барқ таъмин намудани муштариёни ноҳияи рӯшон инчунин системаи энергетикии ноҳия ба системаи энергетикии умумиҷумҳуриявӣ ва системаи энергетикии ширкати Помир Энерҷи ба таври мувозӣ пайваст мебошад. зеристгоҳ ба таври фосилавӣ аз шаҳри Хорух идора карда шуда дар рушду фаъолияти корхонаҳои истеҳсолӣ ва таъмини сокинони вилоят бо нерӯи барқ заминагузорӣ мекунад. ҷараёни сохмони чунин иншоот ки фаъолияташон ба саноат ва энергетика равона шудааст дар дурдастарин деҳоти ноҳия идома дошта итминон меравад ки то таҷлили ҷашни пуршукӯҳи миллат 35-умин солгарди истиқлоли давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода хоҳанд шуд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, ноҳияи рӯшон, ахбор. дар ноҳияи Хуросон ҷиҳати самаранок ва оқилона истифода бурдани нерӯи барқ ва шарҳи тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷиҳати васлу насби таҷҳизоти барқӣ гурӯҳи махсус ташкил шудааст. зимни санҷиш раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ дар минтақаи Бохтар аз ҷониби баъзе соҳибкорон як қатор қонуншиканиҳоро
آشکار و معین نمودند. همکاران ما در این خصوص گزارش آماده کردند. استقلالیت انرژتیکی از هدف‌های استراتژیک و نشانداد اصلی برای پیشرفت اقتصادیات محسوب می‌یابد. در زمان صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان با بنیاد نظام یگانه و با کار انداختن اقتدارهای بزرگ انرژتیکی نائل گردید. در اساس نقشه چاره‌بینی‌های ریاست آژانس نظارت دولتی انرژتیکی در منطقه باختر وابسته به ترغیب و تشویق قانون جمهوری تاجیکستان درباره وارد نمودن تغییر الوه‌ها با کدکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان در ساحه قانونگذاری در سمت انرژتیکا، اینچنین نسبت کم نمودن تلفات نیروی برق، گروه کاری تشکیل و کارهای ترغیباتی و تشویقاتی گذرانیده شده ایستاده است. ضمن یک سنجش از جانب ریاست آژانس نظارت دولتی انرژتیکا که در ناحیه خراسان دایر کرده شد، معلوم گردید که برخی از صاحبکاران حالا هم دیده و دانسته به خاطر منفعت‌های شخصی نیروی برق را خلاف قاعده و طلبات استفاده می‌برند که عمل آنها برای تامین معتدل ساکنان با ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی مشکلی پیش می‌آورد. در نتیجه کارهای سنجشی متخصصان ساحه یکچند حالت غیرقانونی استفاده برای نیروی برق را از جانب صاحبکاران آشکار کرده نسبت آنها پروتکل‌های مأموری و حقوق ویرانکنی ترتیب دادند. قابل ذکر است که عملیات سنجشی گذرانیده شده برای پیشگیری نمودن غیر مقصدناک صدها کیلووات ساعت نیروی برق که همچون ذخیره انرژتیکی مملکت به حساب می رود مساعدت نمود. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، ناحیه خراسان، اخبار. در ولایت سوخ کارمندان ریاست آژانس نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان تدبیرهای عملی جهت کاهش دادن تلفات نیروی برق، جمع‌آوری پوره حق استفاده و پیشگیری استفاده خودسرانه نیروی برق راه اندازی می‌نمایند. دوام سال جاری در ولایت سوخ نسبت به استفاده برندگان این نیروی برق 308 سند قاعده ویرانکنی استفاده نیروی برق ترتیب داده شده، مبلغ عمومی آنها 2,970,000 سومانی را تشکیل می‌دهد. همکاران ما گزارش می‌دهند. کارمندان ریاست آژانس نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه سوخت بابت ثمرناک استفاده نمودن نیروی برق و رسانیدن محتوای تغییر الوه‌ها به کدکس جنایتی و پیشگیری قانون ویرانکنی‌ها در سمت استفاده نیروی برق سلسله چاره‌بینی و تدبیرهای سودمند را راه‌اندازی نموده در همکاری با دیگر مقامات‌ها حالت‌های قاعده ویرانکنی را آشکار و چاره‌های دخلدار می‌اندیشند. از جمله ضمن دایرسازی چاره‌بینی‌های نظارتی و فهماندهی از جانب کارمندان آژانس در محله‌های نوبنیاد شهرک سامانیان شهر اسفره معلوم گردید که در زیر خط انتقال برقی شدتش 110 کیلوولت از جانب بعضی شهروندان خانه‌های استقامتی بنیاد گردیدند که این عمل با معیارهای بی‌خطری انرژتیکی مطابقت نمی‌کند و می‌تواند برای سلامتی و حیات انسان خطر ایجاد نماید. طبق طلبات قانونگذاری عمل کننده ساختمان انشاءات در مسافه نزدیک به خط‌های برق شدت بلند قطعاً منع است، زیرا تأثیر قوه الکترومغناطیسی میتواند سبب حادثه‌های ناخوش از قبیل سوختار، ضرر جسمانی یا حتی تلفات جانی گردد. هنگام گذراندن کارهای نظارتی از طرف کارمندان ریاست آژانس نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه سوخت معین کرده شد که در حدود شهرک سامانیان شهر اسفره حدود محافظتی خطهای بلند شدتی 110 کیلوولت که از هر دو طرف ناقل کناری 20 متر را تشکیل می‌دهد ویران کرده شده. زیر این خطهای برقی منزل‌های استقامتی بنیاد گردیدند. بنابراین ما از تمام شهروندان خواهش می‌کنیم که هنگام انتخاب جای ساختمان خانه قاعده‌های امنیت انرژتیکی را حتما رعایت کنند. خانه‌ای که در زیر خط بلند شدت بنیاد می‌گردد نه تنها خلاف قانون بلکه خطر به جان خود ساکنان و فرزندان آنها میباشد. صاحب ملکان منزل‌های استقامتی که به این قاعده ویرانکنی راه دادند از طرف کارمندان ریاست با اشتراک نمایندگان فیلیال جمعیت سهامی شبکه‌های انتقال برق در شهر گلستان با طریق خطی آگاهانیده شدند.
масъулини соҳаи энергетика изҳор медоранд ки чунин ҳолатҳо на танҳо хатарнок балки ба фаъолияти мунтазами шабакаҳои интиқоли барқ низ таъсири манфӣ мерасонанд. ҳамзамон мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки дар як қатор зеристгоҳҳои барқӣ деворҳои муҳофизатӣ ё хатҳои иҳотавӣ мавҷуд нестанд ки ин низ сатҳи амниятро паст мекунад ва имкони воридшавии шахсони бегона ё рух додани садамаҳоро зиёд менамояд. давоми соли ҷорӣ аз ҷониби кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ дар вилояти суғд нисбат ба истифодабарандагони нерӯи барқ 308 адад санадҳои қоидавайронкунии истифодаи нерӯи барқ ба маблағи умумии 2 миллиону 970 ҳазор сомонӣ тартиб дода шуда 2 миллиону 881 ҳазор сомониаш пардохт гардидааст. инчунин аз тарафи кормандони шабакаҳои барқӣ ҳолатҳои изофанависӣ дар ҳаҷми 15 миллиону 300 ҳазор киловатт-соат нерӯи барқ ба маблағи 4 миллиону 591 ҳазор сомонӣ муайян карда шуда аз ҷониби мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ дар минтақаи суғд санадҳои зарурӣ тартиб дода шуданд. ҳамзамон кормандони агентӣ дар ин давра 1121 адад протоколҳои маъмурӣ тартиб доданд ва нисбати шахсони масъул ҷазои маъмурӣ татбиқ карда шуд ки дар натиҷа 365150 сомонӣ ба буҷаи давлат ворид карда шудааст. ҳамзамон кормандони агентӣ бо баробари шарҳу тавзеҳи муҳтавои тағйиру иловаҳои воридшуда ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон истифодаи самараноки нерӯи барқ ва пешгирии қонунвайронкуниҳо дар самти истифодаи нерӯи барқ оид ба масъалаҳои амалисозии самараноки сиёсати энергетикии ҷумҳурии тоҷикистон истифодаи мақсадноки имконоти мавҷуда кам кардани талафоти нерӯи барқ ҳамарӯза тадбирҳои судмандро роҳандозӣ менамоянд. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, вилояти суғд, ахбор. дар идомаи ҳамин мавзӯъ бо мақсади коҳиш додани талафоти нерӯи барқ пешгирии қоидавайронкуниҳо ва таъмини истифодаи самараноку оқилонаи он тибқи иҷрои нақшаи чорабиниҳои пешбинӣ гардида бо иштироки гурӯҳи кории намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва дигар масъулони соҳа оиди бемушкилӣ гузарондани мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 ҳамоиш баргузор шуд. мутахассисони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дар ноҳияи шаҳринав корҳои фаҳмондадиҳиро оид ба истифодаи самараноки нерӯи барқ ва риояи қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми истифодаи таҷҳизоти барқӣ ва сатҳи иҷрои нақша чорабиниҳо ба мавсими тирамоҳу зимистонро аз назар гузарониданд. яке аз масъалаи ташвишовар дар ноҳия талафоти нерӯи барқ мебошад ки айни ҳол 19% ташкил медиҳад. тибқи иттилои масъулини шабакаҳои тақсимоти барқ ҳарчанд нисбат ба соли гузашта 4.5% кам шуда бошад ҳам то ҳол нигаронкунанда аст. риоя накардани ҳолати бехатарӣ, бекулоҳ ва белибоси корӣ ба симчӯб баромадан ҳангоми кашидани хатҳои барқ аз ҷониби кормандони шабакаҳои тақсимоти барқ дар ноҳияи шаҳринав ошкор карда шуда корҳои фаҳмондадиҳӣ ва огоҳӣ дода шуд. ҳамчунин зимни санҷиш, таъмир ва рангубор нагардидани зеристгоҳи барқи даҳбед муайян карда шуд. дар корхонаи равғанбарорӣ ва ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди паррандапарварии ноҳияи шаҳринав низ камбудиҳо ошкор карда шуданд. дар таваққуфгоҳи мошинҳои ҷедими паррандапарвар дар даруни бино корхонаи хурди равғанбарорӣ, равғани пахта ва истеҳсоли равғани офтобпараст ба роҳ монда шудааст. дар рафти санҷиш муайян карда шуд ки дар корхонаи истеҳсоли равғани пахта ва равғани офтобпараст аз тарафи соҳибкори мазкур бе иҷозати агентии назорати давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон амал карда ҳуҷҷатҳои танзимӣ ба расмият дароварда нашудааст. аз ҷумла шарти техникӣ, шартномаи истифодаи қувваи барқ пешниҳод карда нашуданд. нисбати соҳибкор протоколи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода пешниҳод карда шуд. истифодаи нодурусти таҷҳизот на танҳо боиси талафоти иловагии барқ мегардад, балки метавонад хатар низ ба вуҷуд оварад.
аз ин рӯ сокинон низ дар истифодаи дурусти барқ масъулиятшинос бошанд ва аз дастгоҳҳои ғайристандартӣ худдорӣ намоянд. дар ҳолати ошкор гардидан аз ҷониби масъулин нисбат ба истифодабарандагон протоколҳои ҳуқуқвайронкунӣ маъмурӣ тартиб дода мешавад. шоҳнома яке аз ганҷинаҳои бостонию беҳамтои мардуми орёнажод маҳсуб ёфта, баҳрабардории меросбаронаш аз ин шоҳасари безавол омили эҳёву поянда нигоҳ доштани таърих, фарҳангу тамаддун, забон ва дигар муқаддасоти миллӣ арзёбӣ мегардад. Инак сокинони шаҳру деҳоти Кӯлоб ҳам аз ин тӯҳфаи бебаҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бархудор гардиданд. Гузориш дар ин хусус. яке аз рӯйдодҳои муҳими фарҳангӣ чоп ва нақши пурарзиши шоҳасари безаволи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ шоҳнома аст, ки имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ба сокинон дастрас шуда истодааст ва боиси хушҳолию фароҳмандии ҳар як хонадону китобхон мегардад. Сокинони деринтизори шаҳру деҳоти Кӯлоб ҳам аз ин тӯҳфаи бебаҳои пешвои миллат бархурдор гардиданд. Яъне корвони китоби шоҳнома ба Кӯлобшаҳри бостонӣ расид ва ин китоб бо дастури сарвари давлат ба ҳар як хонаводаи аҳолии кишвар дастрас мешавад. ин тӯҳфаи арзишмандро намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва масъулини мақомати иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб тақдим намуданд. шоири халқии Тоҷикистон Ҳақназар Ғоиб ва Асилбӣ Шарифова ҳамчун собиқадорони меҳнат нахустин шахсоне буданд, ки соҳиби китоби шоҳнома гардиданд ва бо эҳсоси ифтихор аз ин иқдоми неку фарҳангпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. шоҳнома асари давлатсоз ҳам ҳаст ва миллати мо бо шоҳнома бо ин асари безаволи Фирдавсии бузургвор давлатсозӣ ҳам карданд. бинобар ин мо бояд гирем ки он чие ки пешвои муаззами миллат бо чопи ин китоб барои мардуми бузурги мо, барои тамоми форсизабонони дунё кардааст, ин баҳо надорад. ин асари бебаҳо аст ва ташаббуси пешвои муаззами миллатам бебаҳо аст. мақсад аз он ҳамин ҳаст, ки мардум хусусан ҷавонон гузаштаи худро донанд. кӣ буданд, аз куҷо буданд, чӣ доштанд ва чӣ боқӣ монданд ва мо боз онҳоро бояд пурратару давомдиҳандаи ҳамон гузаштагони худ бошем. бояд гуфт, ки шоҳнома яке аз ганҷинаҳои бостонию беҳамтои мардуми орёнажод маҳсуб ёфта, баҳрабардории меросбаронаш аз ин шоҳасари безавол омили эҳёю поянда нигоҳ доштани таърих, фарҳангу тамаддун, забон ва дигар муқаддасоти миллӣ арзёбӣ мегардад. мана ин китоб барои мо як сарфарозист, моро вазифадор мекунад, ки минбаъд ҳаёти минбаъдаи худмона чӣ қа умри боқӣ дорем мо дар тарбияи инсонҳо сарф мекунем, ҳазорсолаҳо Тоҷикистон бо ин китоб сарфароз бошад. қобили қайд аст, ки шаҳри Кӯлоб дорои 4 ҷамоати деҳот буда, тибқи маълумоти масъулон ба 35879 хонавода китобҳо дастрас карда мешаванд ва тақдими китоби шоҳнома ба ҳар як хонавода аз ҷониби президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мутолиаи он аз ҷониби дар ташаккули худшиносиву ҳуввияти миллӣ, баланд бардоштани рӯҳия ва тандурустӣ ва арзгузорӣ ба таъриху фарҳанги тоҷик муҳим арзёбӣ мегардад. Раҳматалӣ Назрӣ, Эраҷ Қурбоналӣ, шаҳри Кӯлоб, ахбор. иҷрои саривақтӣ ва бо сифати корҳои агротехникӣ инчунин мусоид омадани обу ҳаво ба хоҷагидорони пахтакори шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон имконият фароҳам овард, ки ҳосили фаровони пахтаро ҷамъоварӣ намуда, дорнамои истеҳсолиро пурра иҷро намоянд. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои вилоят пахтакорони ноҳияи шаҳри Туз низ аз иҷрои пурраи дорнамои истеҳсоли пахта хабар доданд, ки ин нишондиҳандаи меҳнатдӯстӣ ва масъулияти баланди кишоварзони ноҳия мебошад. гузориши ҳамкоронамон.
соли ҷорӣ кишоварзони ноҳияи шаҳри Туз дар майдони 5560 гектар кишти пунбадона гузаронида дар натиҷаи коркарди дурусту саривақтӣ ба гирифтани ҳосили фаровон ноил гардиданд. ин минтақаи гарми мамлакат барои парвариши зироати гуногуни кишоварзӣ ба хусус пахта хеле мусоид буда дар он имкони гирифтани ҳосили дилхоҳ муҳайё мебошад. кишоварзони ноҳия ҳамасола аз таҷрибаи бои корӣ дар ин самт ва тухмиҳои ба минтақа мутобиқу серҳосил истифода карда натиҷаи заҳмати хешро пурсамар мегардонанд. нақшаи пешбинишудаи пахтасупорӣ дар ноҳияи шаҳри Туз 11200 тонаро дар бар мегирад ки то имрӯз пахтакорони ноҳия 11222 тонна ашёи хом ва корхонаҳои коркард супориданд. соли 2025 соли фаровонии кишоварзон, соли фаровонии хоҷагиҳои деҳқонӣ бигем хато намекунем, чунки тамоми зироатҳо, тамоми сабзавотҳо аз он ҷумла пахта ки зироат техникӣ мебошад бениҳоят хуб шид нашр намош. ноҳияи Шаҳртуз яке аз ноҳияҳои гармтарин ба шумор меравад ки барои парвариши пахта бениҳоят мувофиқ мебошад ки мо дар соли 2025 дар майдони 314 гектар кишти пунбадонаи хитоӣ яъне дӯстӣ зери плёнка коридем ки то 60-65 сентнер ҳосил ба даст оварданд ки аллакай хоҷагиҳои деҳқонӣ солҳои оянда ба нақша гирифтем ки зиёда 1000 гектара зери плёнка киш намоем. ин муваффақияти кишоварзонро мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи шаҳри Туз қадрдонӣ намуда барои саҳмгузорӣ дар оростани хирмани бошукӯҳи пахта дар вилоят муҳиму босазо арзёбӣ намуданд. зикр шуд ки хоҷагидорони ноҳия ҷиҳати расидан ба ин комёбиҳо меҳнати дучанд намуда бо истифода аз роҳу усулҳои манфиатбахши кори хоҷагидорӣ тавонистанд дурнамои муайян гардидаро 100% иҷро намоянд. дар ин маъракаи муҳими саҳроӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи шаҳри Туз фаъолони пешсафи соҳа бо тӯҳфа ва ифтихорномаҳо ҳавасманд гардонида шуданд. хоҷагиҳои деҳқонии фаъоли ноҳияи шаҳри Туз ки бисёр як саҳми арзандаи худро барои истеҳсоли пахта гузоштанд ки дар саҳроҳо низ пахта бениҳоят зиёд мебошад ки мо талош карда ҷамъоварӣ намуда ба корхонаҳои коркарди пахта месупорем. сокинони ноҳияи шаҳри Туз баробари рушди соҳаи кишоварзӣ ба ободониву созандагиҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда баҳри зебову назаррабо гардонидани маҳалли зисташон тадбирҳои зиёдеро роҳандозӣ менамоянд. дар ин рӯз бо иштироки меҳмонон ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон маркази хизматрасонии шодӣ ба истифода дода шуд. иншооти мазкур дар деҳоти Тоҷдорон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Фирдавс Ҳаидзода бунёд ёфта 15 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи корӣ таъмин гардиданд. самти фаъолияти марказ ба соҳаи сайёҳӣ нигаронида шуда дар он ошхона, маркази савдо барои молҳои ниёзи мардум ва дигар хизматрасониҳо ба роҳ монда шудааст. дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Рашт майдони умумии боғҳо 5000 гектарро ташкил медиҳад ки аз он 4775 гектарро боғҳои ҳосилдиҳанда фаро мегирад. агар соли гузашта истеҳсоли мева дар ноҳия 37000 тонна бошад, пас имсол ин нишондиҳанда афзоиш меёбад, зеро ҳосили боғҳо нисбат ба соли гузашта фаровонтар ва сифати он беҳтар аст. гузориш дар ин хусус. боғдорӣ яке аз соҳаи асосӣ ва сердаромади ноҳияи Рашт ба шумор рафта. дар раванди амалӣ шудани барнома майдони боғу истеҳсоли меваҳои хушсифат афзуда истодааст ки ин раванд ба таъмини бозорҳои кишварамон бо маҳсулоти ватанӣ ва ҷойҳои навикорӣ мусоидат мекунад. то ҳамин давра дар ноҳияи Рашт қариб 3000 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият дошта, зиёда аз 5000 нафар саҳмдорон аз майдони боғу заминҳои дар ихтиёрашон буда оқилона истифода мебаранд то ҳосили фаровони мева ва дигар намуди маҳсулотро истеҳсол кунанд. самти фаъолияти бештари хоҷагиҳои деҳқонӣ асосан боғдорӣ, ниҳолпарварӣ ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро дар бар гирифта масоҳати боғҳои мевадиҳанда 4775 гектарро ташкил медиҳад. дар ноҳияи Рашт бо мақсади рушди соҳаи боғдорӣ як қатор хоҷагиҳо ба парвариши ниҳолони себунок машғул мебошанд ки аз ин ҳисоб майдони боғҳо афзуда истодааст. аз ҷумла соли ҷорӣ дар маъракаи ниҳолшинонӣ аҳли заҳмати хоҷагиҳо дар масоҳати 17 гектар боғҳои нав бунёд карданд.
خوجگی نعیمی از کلانترین خوجگی‌های دهقانی ناحیه رشت به شمار رفته. اهل زحمت در پرورش و استحصال محصولات کشاورزی تجربه بایی دارند. استفاده ثمراناک زمین در شرایط کوهستان یگانه راه بلند برداشتن زیست و زندگی هر یک خانواده به شمار می رود. زیرا منبع درآمد مردم اساساً از ساحه کشاورزی می باشد. از همه بیش در شرایط محل از باغداری درآمد زیاد می گیرند، چون که اقلیم و شرایط محل اساساً برای رشد ساحه سازگار بوده. طلبات و میوه های خوشصفت وطنی خیلی هم زیاد می باشد. و جمع‌آوری میوه‌جات و کارتوشکا مشغول هستیم. امروز در خوجگی ما زیاده از 80 تن میوه خوشصفت جمع‌آوری نمودیم. حالا در باغات ما حاصل بسیار است و باوری داریم که تا آخر موسم همه این حاصل را جمع‌آوری می‌نماییم. با مقصد افزایش میدان باغ و استحصال میوه‌های خوشصفت، اهل زحمت خوجگی‌های ناحیه رشت در همکاری با عالمان از راه و اصول‌های معاصر استفاده می‌برند تا محصولات استحصال شده به طلبات بازار امروزه جوابگو باشد. با این مقصد سال جاری باغبانان صاحب تجربه یک چند سرخانه‌های زمانوی بنیاد نمودند تا محصولات خود را در فصل زمستان نگاه دارند. سردخانه‌های زمانوی ساختگی هستند که هر کدام این برای 50 تن پیش بینی شده است و ما این را تا ماهی مارت اپریل نگهداری میکنیم و با بازار میبریم و باوری داریم که امسال دستارخوان مردم دوشنبه شهر را با میوه تر و تازه تامین می‌نماییم. شرایط محل برای رشد ساحه امکانیت‌های زیادی داشته. اهل زحمت خوجگی‌ها جد و جهد دارند تا دوره به دوره میدان باغ‌ها را از حساب زمین‌های بیکار خوابیده زیاد کرده در تامین بازارهای کشورمان با میوه‌های خوشصفت سهمی ارزنده گذارند. ایدیگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. در ناحیه یوان فستیوال ولایتی تحت عنوان لباس ملی نشان تمدن و فرهنگ ملی برگزار گردید که در آن زنان و بانوان فعال و محصلین مؤسسه‌های تحصیلاتی عمومی شرکت نمودند. همکاران ما گزارش می‌دهند. تاریخ گواه است که زن و مادری تاجیک در همه دور و زمان پاسدار آیین و عنعنه‌های مقدس اجدادی از جمله لباس ملی محسوب می شود. با مقصد ارجگذاری به این میراث گرانبهای فرهنگی ملی و همزمان احیای هنرهای مردمی، تشویق احساس افتخار از وطن مادر و پرورش حس خودشناسی و خودآگاهی ملی در قلب جوانان و نورسان، در ناحیه یوان فستیوال ولایتی تحت عنوان لباس ملی نشان تمدن و فرهنگ ملی برگزار کرده شد. فستیوال مذکور از راهپیمایی با شکوه آموزگاران و خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی و کسبی حدودی ناحیه با برنمودن نمونه‌ها از لباس‌های زیبا و رنگین تاجیکانه جریان گرفت که منظره خاطرمانی از هنر و زیبایی پرستی ملت تاجیک را تجسم می‌کرد. قسمت اساسی چورابینی فرهنگی باشد در سن کالج تکنولوژی فارماسیفتی تاجیکستان که قبای شکوهمند جشنی را به خود گرفته بود با اشتراک نماینده ولایت ختلون، ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت، رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه یوان و دیگر مقامات و تشکیلات‌های حدودی ولایت ختلون دایر گردید. ضمن افتتاح فستیوال ولایتی تحت عنوان لباس ملی نشان تمدن و فرهنگ ملی تاکید کرده شد که تاجیکان در مقام ملت صنعتی شهردار و ایجادکار در آفرینش میراث بزرگ تمدن بشریت سهمی باسزا گذاشتند. از جمله خلق تاجیک کاشف و اختراعکار ابریشم، متاح‌های ابریشمین و پختگی، من جمله اطلس و چکن عالم شمول همچون یکی از رکن‌های ارزش بی‌بهای ملی در جریده عالم شهرت یافتند. گفته شد که ما باید از تاریخ باستانی و تمدن‌سازی خود، از سخنوران ممتاز آن، از هنر و ارزش‌های والای فرهنگ ملی، همزمان از لباس‌های ملی خود افتخار داشته باشیم، زیرا لباس ملی از متاع اطلس و ادرس و زردوزی و چکن ما را به جهانیان معرفی نموده امروز مقام جهانی را کسب نمودند. همزمان تاکید کرده شد که چنین چرابینی‌ها نه تنها ذوق ایجادی و زیبایی پرستی بلکه روح وطن دوستی و خودشناسی ملی را در قلب نسل
насли ҷавони кишвар бедор месозад. дар ин рӯз ба чанде аз роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва касбии ноҳияи Ёвон ҷиҳати саҳмгузории натиҷабахш дар таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон, густариш ва парвариши ҳисси зебоипарастӣ, дӯстдоштан ва пайравӣ аз мероси пурғановати фарҳанги гузаштаи халқи тоҷик дар қалби муҳассилини хеш бо ифтихорномаву тӯҳфаҳои хотирмони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Қатлон қадрдонӣ карда шуданд. сипас аз ҷониби омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи технологии фармасевтии Тоҷикистон ва дигар муҳассилини муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва касбии ноҳияи Ёвон барномаи фарҳангӣ иборат аз саҳнаи театр кунонидашуда ва дар зери навои мусиқиву сурудҳои дилнишин намоиши либосҳои миллӣ ки ифодагири фарҳанги дурахшони ниёгони сарфарози тоҷикон мебошад ба таври зебо ва диданӣ пешниҳоди меҳмонону иштирокчиёни фестивал намуданд. бо ибтикори масъулони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ва консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург вохӯрӣ бо ҷавонону донишҷӯёни тоҷик ки дар муассисаҳои таҳсилоти олии шаҳр таҳсил менамоянд баргузор гардид. Иброҳим Нарзуллозода ва Хуршеди Саидаҳмад гузориш медиҳанд. бо ибтикори масъулони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ва консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург вохӯрӣ бо ҷавонону донишҷӯёни тоҷик ки дар муассисаҳои таҳсилоти олии шаҳр таҳсил менамоянд баргузор гардид. пеш аз вохӯрӣ намояндагони сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия бо шароити будубош ва раванди таҳсили ҷавонони тоҷик дар донишгоҳи федералии Урал, донишгоҳи давлатии худшиносии Урал ва донишгоҳи давлатии нақлиёти Урал шинос шуданд. дар вохӯрӣ вобаста ба ҳифзи арзишҳои милливу фарҳангӣ, худшиносиву худогоҳӣ, зиракии сиёсӣ ва дастовардҳои Тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ андешаронӣ сурат гирифт. гуфта шуд ки бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯзҳо даҳҳо ҳазор нафар ҷавонони тоҷик дар кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон таҳсили илму касб намуда дар оянда ба ватани худ чун мутахассисони варзида хизмат хоҳанд кард. донишҷӯёни тоҷик дар баробари таҳсил дар корҳои ҷамъиятӣ ва маҳфилҳои фарҳангии донишгоҳҳои Урал фаъолона иштирок намуда таъриху фарҳанги худро муаррифӣ менамоянд. аз ҷавонон даъват ба амал оварда шуд ки худшиносу худогоҳ бошанд ва фирефтаи гурӯҳҳои ифротӣ нагарданд. аз имконоту шароитҳои фароҳам буда дар рушди касбияту малакаи худ самаранок истифода баранд. ҷавонони тоҷик иброз доштанд ки аз рушду пешрафти ватани муқаддас Тоҷикистони соҳибистиқлол ҳамарӯза бохабаранд ва аз соҳибватан будан ифтихорманду сарфарозанд. иброҳим Назлузода, Хуршед Саидаҳмад, Федератсияи Русия, Ахбор. дар қисми ҷанубии Ҳиндустон тӯфони шадид ба қайд гирифта шуд. дар натиҷа ҳазорон нафар ба ҷойҳои амн кӯчонида шуданд. дар Кения ҳавопаймои хурд ки сайёҳони хориҷиро интиқол медод суқут кард. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар натиҷаи боришоти шадид дар штати Флорида, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико обхезӣ ба амал омада ба кӯчаву хиёбонҳо маҷро гирифт. сели об воситаҳои нақлиёт ва хатҳои интиқоли нерӯи барқро хароб намуд, ки дар натиҷаи интиқоли барқу алоқа қатъ гардид. сатҳи боришот дар баъзе минтақаҳо ба 20 сантиметр мерасад. ҳамчунин офати табиӣ дарахтони зиёдро решака намудааст. дар минтақаҳои аз офати табиӣ зарардида кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. дар Кения як ҳавопаймои хурд ки сайёҳони хориҷиро интиқол медод суқут кард. ширкати ҳавопаймои Момбаса Айрсафари хабар дод ки дар дохили он 11 нафар халобони Кения, 8 шаҳрванди Маҷористон ва 2 мусофир аз Олмон буданд. ҳавопаймо ки ба мамнунгоҳи миллии Масаи Мара равона шуда буд, дар як ҷангалзор тақрибан 40 километр дуртар аз хатти парвоз ва фурудгоҳи шаҳри Диани суқут кард. мақомоти ҳифзи ҳуқуқ сабабҳои суқути ҳавопайморо муайян намуда истоданд. дар қисми ҷанубии Ҳиндустон тӯфони шадид ба қайд гирифта шуд. дар натиҷа ҳазорон нафар ба ҷойҳои амн кӯчонида шуданд. сатҳи баланди хатар аллакай дар 19 минтақаи штати Андхра-Прадеш эълон карда шудааст. фаъолияти мактабҳо ва буғчаҳои кӯдакона муваққатан қатъ карда шуданд. суръати шамол дар минтақа ба 110 км/соат мерасад. иқлимшиносон сабаби тӯфонҳои пайдарпайро дар гармшавии глобалӣ рабт медиҳанд. тӯфони шадидтарини сол Мелиса аллакай ба қисми ҷанубу шарқи Куба бо суръати 58 метр дар як сония ҳаракат намуда истодааст. маркази миллии мубориза бо офатҳои табиии Куба тӯфони мазкурро ба категорияи 4 рабт дода онро бениҳоят хатарнок номиданд. ҳамчунин дар пайи тӯфони шадид зилзила дар қисми ҷанубии минтақаи Гуантанамо ба қайд гирифта шуд. обу ҳавошиносон хатари ба амал омадани обхезиро аз эҳтимол дур намедонанд.
дар минтақаҳои Истанбул, Измир, Бурса ва Манисаи Туркия заминларзаи шадид ба амал омад. Заминларза соати 22:48 ба вақти маҳаллӣ ба вуқӯъ пайваста аст. дар натиҷаи зилзила 20 нафар ҷароҳат бардошта, зиёда аз 25 бинои дигар хароб гаштанд. ҳоло дар минтақаҳои мазкур корҳои наҷодиҳию бартарафсозӣ гузаронида истодаанд. ба гуфтаи кормандони ҳолатҳои фавқулодда, боришоти доимӣ ба фаъолияти онҳо мушкилии иловагӣ эҷод мекунад. даври 20-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи олӣ баргузор гардид. дар доираи ин давр дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе дар варзишгоҳи шаҳри Ҳисор бо дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб вохӯрӣ анҷом доданд. таваҷҷӯҳ намоед. даври дуюми чемпионати мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи олӣ баргузор гардид. пешрафи чемпионати имсола дастаи овозадори Истиқлоли шаҳри Душанбе дар варзишгоҳи шаҳри Ҳисор дастаи Равшани шаҳри Кӯлобро ба меҳмонӣ қабул кард. ин вохӯрӣ бо натиҷаи калон 6-2 ба фоидаи футболбозони дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе ба поён расид. ҳисобро дар ин дидор дар дақиқаи 13-уми бозӣ легионер аз дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб Ол ва Ожетунде бо дарвозабон 1-1 баромад ва тӯбро моҳирона вориди дарвозаи соҳибони майдон карда ҳисобро дар ин вохӯрӣ кушоданд 0-1. сипас Рустам Соиров аз тими Истиқлол дар дақиқаи 20-уми бозӣ аз ҷаримагоҳ бо сараш тӯбро вориди дарвоза намуда натиҷаи вохӯриро баробар кард 1-1 мусовӣ. сипас дар дақиқаи 28-ум Сиёвуш Якназар аз тими Истиқлол хатти муҳофизати меҳмононро рах накарда голи сеюмро дар ин бозӣ ба ҳадаф расонда тими Истиқлолро пешсаф кард 2-1. дар дақиқаи 43-ум қоидаи бозӣ дар ҷаримагоҳ аз тарафи меҳмонон вайрон карда шуд ва Амирбек Ҷурабоев аз тими Истиқлол ҷаримаи 11 метра ё худ пеналтиро ба дарвозаи меҳмонон зада натиҷаи бозиро иваз кард 3-1. вале ин хурсандии футболбозони Душанбе дур давом накарда. дар дақиқаи 52-уми бозӣ Шердин Бобоев аз тими Равшан хатти муҳофизати Истиқлолро рахна карда голи чорумро аз ҷаримагоҳ дар ин бозӣ ба ҳадаф расонда натиҷаи вохӯриро ба 3-2 расонданд. сипас Эҳсони Панҷшанбе дар дақиқаи 79 як комбинатсияи зеборо анҷом дода аз масофаи дур гол зада натиҷаи вохӯриро ба 4-2 расонданд. Масрур Ғафуров дар дақиқаи 80 бо додани як гол натиҷаи вохӯриро иваз кард 5-2. сипас Рустам Каммолов дар вақти иловагии 90 ҷамъи 5 боз ба дарвозаи дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб як гол зада натиҷаи бозиро тағйир дод 6-2 ва ин вохӯрӣ бо ҳамин натиҷа ба анҷом расид. ҳамчунин натиҷаи даври 20-ум чунин аст. Улбук дар майдони худ аз дастаи Вахши шаҳри Қурғонтеппа бо натиҷаи 0-2 мағлуб гардид. вохӯрӣ Паншер ва Хуҷанд мусови 2-2 анҷом ёфт. 25 октябр рӯзи шанбе дастаҳои Барқчӣ ва Истаравшан бо натиҷаи 0-0, ЦСКА бо Эсхата бо натиҷаи мусови 3-3 даври 21-ми чемпионати мамлакат оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи олӣ 31 октябр рӯзи ҷумъа соати 17 оғоз мегардад. дар ин рӯз Истаравшан дар майдони худ бо пешрафи чемпионат дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе, Регарта Даст дар майдони худ бо Паншер ва рӯзи 1 ноябр дастаи Хуҷанд бо ЦСКА, Равшан пешрафи чемпионат дастаи Вахшро аз шаҳри Бохтар қабул мекунад. 2 ноябр рӯзи якшанбе соати 17 вохӯри дастаи Эсхата Балхчӣ ҳосилот Ҳулбук баргузор мегардад. ҳамин тариқ баъди 20 даври мусобиқа дастаи Вахши Бохтар бо 40 хол аз 19 вохӯрӣ пешрафи ягона мебошад. зинои дуввуми севуро бошад. дар ҷадвали мусобиқа тимҳои Душанбе, Истиқлол ва ЦСКА бо таносуби начандон калон ишғол карда меоянд. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. хайр саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 3 октябри соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона то 5 дараҷа гарм, рӯзона 13-18 дараҷа гарм мешавад. дар шарқи вилоят шабона 8-13 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 7-12 дараҷа гарм, рӯзона 22-27 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои Доманакӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа гарм, рӯзона 16-21 дараҷа гарм мешавад.
در ولایت سوخت هوای تغییرابنده به بارش در نظر بوده. تمام می‌فراید. حرارت هوا در وادی و شبانه 15 درجه گرم، روزانه 17-22 درجه گرم می‌شود. در ناحیه کوه شبانه از 1 درجه خنک تا 4 درجه گرم، روزانه 11-16 درجه گرم می‌شود. در ناحیه تابع جمهوری هوای تغییرابنده به بارش پیشگویی می‌شود. حرارت هوا در وادی و شبانه 15 درجه گرم، روزانه 20-25 درجه گرم می‌شود. در ناحیه کوه شبانه از 2 درجه خنک تا 3 درجه گرم، روزانه 14-19 درجه گرم می‌شود. در شهر دوشنبه هوای تغییرابنده به بارش پیشگویی می‌شود. حرارت هوا شبانه 7-9 درجه گرم، روزانه 22-24 درجه گرم می‌شود. بینندگان گرامی، در همه گونه وضع هوا به شما تعبیر خوش و بالیده را تمنا داریم. خیر، سلامت باشید.